Ассалому алейкум бардаро, акои шерум, ҳама каса созен хубен хуш омадем ба канали Тоб Мошино. Апашко, ако, додаро, ҳама каса зинда ва сарбаланд бошен. Бардаро дромадан барбар фақат чикор мекунем, видеоро стоп мекунем, як дона лайкора мезанем. Ирӯз 20 сентябр кор дорем мошинбозори шаҳри Душанбеда. Мошин хай ирӯз шанбе кам дромадаги ана ки барзами кам дромадагиш мо мошинаи арзон нархи дастрас партагем бардаро. Бидроин тамошо кунед, видеоро илтимос нагзаронда бо диққат тамошо кунед. Бардарои ма кадоме дар канал меҳмон ҳастем, бидроин подписатсия кунед, зангулачаи канала дафтар монед ки то ҳар як навори ма мепартом шумо хабардор шед. Чӣ хеле ки бардаро медонед ки дар канали мо у шумо бозии бурнок рафтеса ки миқдори чиптош бениҳоят кана. Рӯзи финалам аниқ шид. Финал бидонам гуфтам ки аниқ шид, значит аниқ мешавад. Ба ҳамин хотир чикор мекунем, ҳама каса як дастгирии дига мекунем. Насиб боша як дона чиптаи мо 45 сомона 10 та бигирен, як та туҳфа. Бардаро чикор мекунем, фарқ надора. Ҳамин видео 5000 ё 10000 ё 20000 просмотр мегирад, шумо як донаи мисол бигирен, дастгирӣ кунем, партоин як дона бисёнами як дона бигир парто. Диди дар насиби дига шоҷоизаи май хидм насиб боша, миём рӯзи мошинспорӣ форат хона чӣ хеле хида да удобния шербача ҳамон хе мебарам, меспорам. Бардаро ҳама каса дар номтон сатна медоем, я дастгирии дига мекунем, тезтарак бозира ҷамъбаст кунем ки уже батани шумо ма хидм бетоқат шидам. ҳазор раҳмат ба диққататон, зинда ва сарбаланд бошен. Далши рафтем навори мошинбозора тамошо мекунем. Марамат бардаро боз як мошинча нархи буҷетни е бача 11000 сомон читон мефаромади барш як сола ҳуҷҷат. Хулас 11000 сомон солона ҳуҷҷат дора, утилизатсия худаш ҳуҷҷатош бардаро 3-4000 сомон. Марамат ҳолати тараф харидоро бошед, наброин дар алоқа 11000. Хай мошин краска талаб мегам, не ки 11000 бо бибинед кала обсузан савдо кунем, нормал мешава. Я мебари короче, ами ароба надошта боши, хона ҷои ароба да истифода мебари, ами зиётиш қадр я ароба хиди 11000 сомон шидя. Я 4 уголок мегири, тайёр мекунӣ 11000 сомон да фақат ароба месӯзе, ама ароба да ира бихари и вигаднай бардаро 11000 сомон боз муомила мешава. Бир рақамо та бугу 98 4 та 1 39 ира падаркат када ягонҷо худоё вардира падарка ё рақамо яказер навода занг зане дар тамос буред. Марамат бардаро боз як Opel Astra ҷисидан нархи дастрас 58000 мегем. Хулас бардаро дар номтон садқа илтимос видеоро нагзаронда бо диққат тамошо кунед. Нархи дастрас кадом успед кад ай шири модарш да ҳалол мошин пачка хидм савдош кадесам русӣ надодесамо бай монда адс мондаги надод мо ха гуфтам биё сиёмкаш мекунем мепартом кадоме бигира ошак шава дар рӯзои нағз гуфти гапо ай мекуна ин мошина гуфти гапо ба кадом хотир таъриф дорум сидқан стим бишнавай тоза ҳамаша мефаҳмонам. шумо бардаро фақат нагзаронда бо диққат тамошо кунед. нархи ҳам арзон соли 2006 дискачои selection нигоҳ кунед, танаш шак краска талаб нест, свети пеш металлик нигоҳ кунед бардаро. атсекои қафора дидестен, қафо никел задни ана фаркоб ана ки шумо заводской кузова тозагӣ шава бинед, кайфотона бигирен мардам. нигоҳ кунед резинора диден, заводской пломбо ҳама заводской, ҳама чиндаги ҷошда ана ки тағора шава бинен, гӯшотон баҷума бензини холӣ нозада. рости гап ман хидм зорашон кадесам савдош дорум, мегум бите барои ҳайкинӣ бигирам, немеган. нигоҳ кунед бардаро кадом астраҷира шумо дидагиен ки заводской тозира резинош ҷошда, и резино заводской неҷо шикофа канку бардора хи заводской ҷошда апшико кандаги даринаги салонш топ тоза истода. дар пеш электрорегировка бакаҳои тарафа мултиру кушток прибори косадор коробкаш боша механик обогрев сидени кондиционердор неки на самом деле зур да ошак шава кадом мегиран насибиш куна. биё капо чойка нигоҳ кунед бардаро фуки мошин нозада абиё мотор як гашт қаврғои солои нав бардаро чашко варид нест стойкои ланҷроно ҳама ҷошта мошин гуфтестамтон бардаро ма ҳамин чизеро ки нул задагим савдо кардагим бидонем ки ӯ чиз значит ягон бутр нестай солшамнавай сумуҷдам арзандай мо нархи зуруш кардем рости зурем нормалниш кардем бардаро над мега ака туру намегира зан мегири мега чиш мега хулас туи дорум ра сум дар кора на самом деле мошин тоза нарх боша бардаро 58000 сомон боз муомила меша кадом успед кад ошак шавана хеле стбс не рақамо табуга ака
902 15 31 13 марама рақамо зер навода зан зане дар тамос WhatsApp ҳам дорам. Лекин на самом деле дилм тозира каждый сай мошинча дау хай насиби шумо иншаллоh на биёин устодтон қади не хали бадили пурсунтон бигирем биёин савдо кунем барои ки мо уже худм ҳамаша дидагием. Ассалому алайкум бардоро ва бардораи подписчикои канали Топ Мошино. Ман ҳазор раҳматон мегӯям барои дастгирии беҳтарин то ки уже миқдори чиптаҳо камош мода насиб боша ягон ду рӯзо да уже финалша аниқ мекунем. Чанд қам хе дастгириҳо зиёд шидан мегирам қастаратса мекунем ки тезтар бозира бигзаронем, тезтарак ҷобаҷо кунем, мошинора барем хона ба хона биспорем. Бардаро пешакӣ бугумтон ки кадоми мисол ҳамин шоҳҷоизои мора фарқ надора 23 мезана 22 мезана намезана рашотоша бигира ки хонашонда мебарем мемонем ба хис гуфти гапо хирсандӣ мебарем хона ба хона ҷобаҷошон мекунем. Дутаи дига BMW E39 дига мондагим ки зария жиниян мошинои хеле стбс намекунам барои хеле сағирои гуфти гапо қади куча мондагим ки хундарҷушан ку барои ҳамо мондагим. Медорем рақамои мо зери навор данонтон садқа ҳадди ақал ҳичи не 3 дона чипта хайдор ку яке гуфти гапо дар насиба динамиё мешаванд успед мекунӣ соҳибиш мешавад. Бачаҳо салом алейкум. Нигоҳ кунед я советон метам ана ҳаракат кунен миқдори чиптаи кам дар риск кунен. Кирои риск кардан миқдори чиптаи кам қатӣ. Баъзеҳо миқдори чиптаҳошона намегӯям барое ки 30-40 ҳазор чипта то представь ки 30-40 ҳазор дар як алавои пар дар байни ҳамон билетҳо гум мешавад. фаҳмиди шерина 6999 дона камай хай дар ҳамин қадар чипта ин ҳам хеле састав туғри гирифта бо болои падарка дорад 3 таши ҳастам 10 та биги ята падарка бо 50 та биги iPhone падарка. Нигоҳ кунед iPhone падарка шероинар бо мошина зади то дари хоната мебара. Ягон чи расход намекунед то дари хоната мебара. Я дастгири чаш кунед насиб боша оянда мошинои ана DAF, Ateco, Sprinter, Porter хай мошиное ки 2-3 сол пеш мемондем манам хеле мошинои соз вагони хеле гаштаги не 03 не мақсад транзит тайёр хит кади радной ай дига ҷо вардаги не ай хуҷан меорем хитон медонем ки ай хуҷан меовардем шероинар барои ҳами ягон гапи чӣ гуфта бошем бахши шероинар марҳамат метавонем ки мошиноро тамошо кунен ҳисоб кунен бирорен калкулятор ҳисоб кунен баъд чипта бигирен хай дальше мерем навора тамошо мекунем рақамҳо зери навора ҳаста ягон нофаҳмӣ боша нависен ҳамаша қоидави мефаҳмонем кадомит боварӣ надоред гарен машиник бисёр шидага боварӣ надошта бошем биёен рӯзи бозиш иштирок кунем айдари барабан чипта бигирем бирорен шероинар бо охири чида бозида чиптаҳоро мебаранд дона ба дона бихонем ки ҳам чиптаҳотон ҳаста ё не. ҳазор раҳмат ба диққататон зиндаву сарбаланд бошен ки ҷойда бошен набошен шербачаҳо обод бошен дар чӣ рафтем навори мошинбозора тамошо мекунем. Марҳамат бардаро бисёри бардаро сечка хоҳиш мекардан на марҳамат сечкачаи комплектатсияи классик автомати D+ бардаро кузов пачка оз видеоро бардаро шумо нагзанем бо диққат тамошо кунен харидоро бошанд дар алоқа барои нархи дастасаи консонерчаш ях танаш шак раскатал нест хулас ҳуҷҷат сол надора утил дора фақат як тонировкача намерасад дар гирди гӯшаш тамом дискачаҳои элеганс 4 балнакш ягла яхила марҳамат атсекои қафош марҳамат як ҳолати қафош мебинем люк консонер гап хабар задни вид камера як ҳолати багаж мебинем бардаро атсеко ана бардаро бугумтон ки чизоша канда гирифтаги чашкоша дидесен варид нест тағорошон пусидаги кафидаги надора бардаро дидесен атсекора специально кандагиам ки нишон бутем газ евро 4 дошта кузовш тоза дай бардаро биё акаҷон бахша тараф хай танаш бардаро ба гуфти гапот шишаи краска талаб нест сарапина надора дар қафо ручной марҳамат ҳолати салон салонш тоза потолокшам тоза ҳам люк дора ҳам кондиционер сака мега кор мекунам круиз контролам доштай бардаро ана коробкаш боша автомат D+ асер доштай бар блокировка дар мониторча кондиционер ях газ евро 4 ё капо чакшака марҳамат ҳолати фартуки пешам бардаро нозада то пластмассои ҳама заводскои ҷӯшдай чашкошам баъд бардаро кафидагӣ надора неҷоам дидесен атсеко бисёр пусидагӣ мешаванд яка пусидагӣ нест хулас фукшам нозада ҷамъги мошин дирна берна уман кор надора фақат як тонировкача мега тамом абиё мотор як гаш автомати D+. Соз 98 ё 99 ҳа 2000 май солар о бача 2000 дай бо нарх боша бардаро 73000 ака 73000 сомон боз муомила мешава биё рақамо табгу 909 07 86 86 марама рақамо зер навода зан зани дар тамос бирем
марҳамат бардоро бачаҳо бечкачаи тозаи зур солиш 2001 биё гуфтанд додарзои на марҳамат солиш 2001 ҳуҷҷати солна утил дора ка ҳуҷҷати солна дошта утил дошта мошина камега ситқан тоза якдаста аку шабо намедонем зама каса медонем тамошо мекунем марҳамат ҳолатиш 2001 бардоро тана шак краска талаб нест 4 балонж нав ягла яхила дискачаи соткагӣ қатӣ марҳамат ҳолати тараф як ҳолати ана атсекои қафош нозада бдай бардоро мошин мега ака бензини холиоз як мебинем мошин бензини холӣ бдай бардоро задни вид камера марҳамат як ҳолати ана салонша мебинем дарои қафо ручной апишкачошне ки нави хушрӯ бдаем салоншам тоза паталоки бахмаликаш даган чихеликаш даган паталокша заводской намекунӣ бугу хулас рулш лифтади тарафа мултирул коробка боша механик климат контрол кондитсионер салонш ҷам хушрӯб дай бардоро на самом деле неки нақшам нақш дастас мемонем бия капоча кишо боби абиё мотор тимболи бо зур як ҳашти қаврға фуки мошин нозада стойко печато ҳама ҷош дай чашко варне стойко ланҷоно нозада нақш боша бардоро 47000 сомон боз муомила меша биё рақамота бугу ака 901 06 04 04 марҳамат рақамо зери наводай зан занед дар алоқа бурем бардоро марҳамат бардоро бисёри бардоро аванте хоҳиш мекарданд ана кожни салон комплектатсияи зур бардоро 2008 сол бардоро солна ҳуҷҷат утилизатсия ма чӣ дора мошинча ака бениҳоят тоза тайёр марҳамат хаёз боя мегардем гирди гӯшаша тамошо мекунем бардоро шумо фақат лайкро бизанед бо диққатам хулас як гирди чап бизанед 4 балнаки нав ягла хила то чизои гумрукиш ҳаст оз яматонда нишон метун бардоро марҳамат ҳолати қафош марҳамат ҳолати тараф камтар ҷош гарени ба тангтарак бампери қафо биё багаша кишо марҳамат як ҳолати багаша мебинем ки мақсад мошин задагӣ дора надора бисёри авантоё медонед хитона я ваҷаба ин болош я 90% қариб алиш мея хаяки бернаш тозаи зур тофтиста тана шиша тофтиста бардоро марҳамат ҳолати атсекои қафо қафош неки нозада буда бензини холӣ лаганош ҷошда марҳамат атсеко то бензини холӣ биё пуштаон қафош задагӣ надоштай бардоро марҳамат ҳолати тараф як ҳолати ана салонша тамошо мекунем дарои қафо электропакет кожни салон бардоро салонш зинда буда паталокш тоза 4 дар электроблокировка дар регировка бакоё қачак ду тарафа мултирул коробкаш боша автомат обогрев сидени дошта климат контрол бо нигоҳ кунем бардоро датчики овдор буда бисёрш бе датчики оман бардоро омадаем пула гирифтем бароштем ана бардорои ма ки боше ана чизои гумрукиша бардоро ина техпаспорти гумрукиша дидесен якм даст якм владелец мошин вагони бдагия неки мошиншам састаниш зури бада бо тимболи датчики овдор 2008 хели редки мебиё сума гирифтем шербачо давиден омадем печондем биё капоча кишо марҳамат як ҳолати моторша мебинем абиё мотор як 6 донс бардоро марҳамат атсекои фук пеш нозада кунатракш нав нарх боша бардоро 85000 сомон боз муомила мешавад неки нархи на арзон на қимат бардоро нархи средни хулас рақамо табугака 900 909 07 86 86 марҳамат хайдоро боша дар алоқа бурем мошинча дар ҳақиқатан бардоро зур буда тимболи датчики овдор техпаспорти гумрукӣ ҳуҷҷати солона салонш тоза балнакои нав рафтем дальше наврура тамошо мекунем лайкора мезанем